Ина бародаро тахтаи сороковка. Ина паҳмиш 19-ай, дирозиш 6-ай, нархаш 110 сомониай. Нархаш 110 сомонӣ. Хош. Ин ишни сороковкаи 15-ак, уж 19-ак буд, иш 15-ак. Нарх 6 метрай, нархаш 90 сомонай. Ёш паҳмиш 14-ай таричиш. Дирозишу 6-ан ҳамашу, короче, м тахту. Ан ё чорни потоло. Ош, ё чанд сум нархаш? Айси то 40 сомон. Айси сомонӣ то 40 сомонӣ ай бародаро. Айси сум то 40 сум ай чорни потолок ай, короче. Ҳама 6 метран. Хош, баъдиш. Тахтаи 50. Ане 50 ко. 50 кое ки 140 сумӣ будан, ҳози 97 сомон шудан бародаро. 110 сум, 120 сум буд, 97 сомонӣ шудан. 50 кан ҳанам ё. Хош. Баъди чи? Ина тамошо кунед. 50 кара. Инам ё 97 сомонӣ шудан. Бародаро ғариб, шумо гуфте камера кунед, ина съёмка кардем бародаро барои шумо. Тамошо кунед ина. 97 сомонӣ шудан. Инам ё иш 90 сумиян ё. 90 сомон 6 метран. 50 канам ёни. Я лайка ка бумоне бародаро. Иншоллоҳ ки чизеро бигем мерем съёмка мекунем мепартоем. Ёш 97 сумиян. Он 50 кан 15-ан. Чӣ шуд? Ин ёш о сороковкан ёни. Хош. Ина тамошо кунед. Хай номеро дар таи видео шумо метавонед ами рақамҳо занг занед бо нарх навора худтон бифаҳмед. Нарх наво ки конкретно харидор бошед, инами нарх наво 97 сум, а 110 сум сар мешавад то 97 сум. Инам хеле тамошо кунед бародаро. Шифр. Шифр ай 49 сомон то 70 сомонӣ ай бародаро. Шифри валнай российский не ҳаст, ина ҳар дишай. Инами рақамо, рақамҳои номери ами шифран бародаро, тахтаву шифр. Нарх наво ами хай бародаро ғариб хай, короче, ами барои шумо гардоне, пешкаш барои шумо ай. Я лайка бимоне як лайк, комментария бинависед, ҳатман як нуқтаак бинависеда. Иншоллоҳ ки чизеро бигем мерем съёмка мепартоем. Ягон видеои тенҷани мекунем иншоллоҳ. Мошинбозор биге ки ҷое бигем мерем съёмка. Ина шифра тамошо кунед, короче. А 49 сум то 70 сомонӣ ай. Шифрани арзон шид. Ане шифри тинакагӣ. Ай 13 сум метрш сар мешавад то 16 сомонӣ ай. Шифр чорнимакш мегӯянд, чӣ мегӯянд, тари чиша мақсад. Плюс чорним мегӯянд, чӣ мегӯянд, меоянд. Ина ай 13 сум то 16 сомонӣ метрш ай. Шифри тинакагӣ. Ина бародаро, баъди шифр чи? Ана тамошо кунед. Бародаро, як я лайка ами бамонед, а? Ина хош ки бошад, падалиса кунед видеора. Дар ами имо, пимо, вайбер, ватсап партое. Ина арматур. Ай 14 сомонӣ сар мешавад то 32 сомонӣ. Ҳама 6 метрия бародаро. Ҳама 6 метрия, ай 14 сум то 32 сумай. 10 то 12-ша 14 сумия. Фаҳмидед бародаро? 18 сумаш инами 16 16-ша ина тамошо кунед. Арматурои ҳама 6 метриян. Нарх навошу ай 14 сум то 32 сомонира. У 32 сумаш акид калони калонша, короче. Арматурои мо ғафз кардам 32 акаямуни. Ина симент. Ай 45 сум сар мешавад сименти зури зураш, короче. То 40 чанд сум? 41 сомонӣ. То 41 суман симент. Сименти Душанбе мегӯянд, сименти Дигар дигар ҷо мегӯянд. Короче, ами 45 сум то 41 сума. Ки нарх наво имрӯз 12 май. Имрӯз 12 май. Ина. Ина турбоҳо барои кати ангур, барои водопровод, барои ҳама чи ина нарх навош аз 11 сум сар мешавад то 34 сомонира. Ина. Турбои барои кати ангур мешаванд, барои водопровод, барои любой чи, короче, мешаванд ё. Ина рақамҳои ҳами бародар истодагианд. Тахта сар мешавад то ҳамин турбара номери ҳамин бародара. Мо фақат ҳамин бозори Хурғанде. Дигар ҷо нарх набошад, акам 1 сум 2 сум фарқ мекунад бародаро. Хай нигоҳ кунед, ҳама чи ҳаст. Уголок, иш, уш. Тамошо кунед бародарои азиз. Чӣ хеле ки гуфтем, ҳамон хеле на камера кунем парафтем. Комментарда ҳатман бинависед. Пранкани мекунем бародаро, пранкани мекунем. О зираша ира нависагиан ира партофтем барои бародарои ғариб, ки бисёр баъд хоҳиш кардан. Аробо ай 100 сум то 250 сума аробо ясала. Тамошо кунед бародаро. Ҳай нигоҳ кунед. Чизе ки маъқула иншоллоҳ мо мепардем. Иш рулно ай 10 сум сар мешавад то 32 сомония метраш. Ай 10 сум то 32 сум. Нигоҳ ки чӣ хел ғавсаканд. Короче, хай меёранд ҳамин ҷабдан як бора съёмка кунем парафтем ина. Тамошо кунед. Ғавси шуваво чӣ хелай барои чӣ дар кор мешавад, ҳамаш ай 10 сум то 32 сомонӣ метраш. Ина нигоҳ. Конкретно ина дидӣ? Хай тамошо кунед ҳамин видеораи дигар одамаи рақамҳо ина 97 97 ами чиё ами рулно то мехчаво дигар дигар шай. Ина зинда боша, ина мехчаҳое ки и 30 сума, и шавка дора ку 30 сума килош. Ина меё 30 сумия. Дидай сежу. Иш аз 11 сум то 12 сомонӣ мехчаҳои деҳқониян ё. Аз 11 сум то 12 сум, короче, 12 сум 11 сум тамом. 13 14 нест. Ина тамошо кунед. Ин майдаи 16 сомона. Ёш 12 сум. Ина тамошо кунед бародаро, ҳама ин барои шумо. Зинда бошед, саломат бошед. Мехча, короче, надиде, ай мис 30 сомон то 13 сомонира. Майдаи майдаш 16 сума, короче. Зинда бошед, саломат бошед. Худованд нигаҳдорту боша. Барори кор бачаҳои ғариб. Я лайк обязательно монед.